имрӯз бо хоҳиши шумо анамхед домашний пирог мегӯем ки вкус детства аз кӯдакимон бисёр мекарданд модаромон тайёр мекунам. Бо диққат тамошо кунед. Мо дар 3 дона тухм дар кораи фарқ надорад ай холодильникай бе холодильникай мешавад ки миксерам истифода накунед. Неки ҳатман бояд ки анамхед сафедак шава. Шакари мо дар дарини тухм ов шава. Вақте ки шакар дар дарини тухм ов намешава, пироги шумо дам намекунад. Часпак безеб мебияд. ҳатман шакар қати тухм бояд майда майда шава, хафи ғафсаки сахтак шава. мо бисквит тайёр намекунем, неки дар бисквит беҳад монандай. Дар як коса ҷирғот, коса камтара кам боша, ай коса 1 стакан 200 грамм мешавад ки ним қошуқча сода меандозем ва мемонем. Як 3-4 минут анамихе бигем ки лопатка кати то мехрем дасти чап рост фарқ надорад. Чӣ хеле ки маъқулатон анамихе буковин хушру сами главним камочки набоша, хафтон бушина ҳам ҳеҷ гап надорад, барои ки и пирогай. Формочкаи шумо чӣ хеле намедонам, любой хе мешава, хоҳен тунук дада калон листи калон мекунен, мерезен ҳамхе хушру када, аввал обязательно такша руған мекунен, хоҳен коғаз манен ва сахт дар замин мезанен ки як хела шавад. Духовкаро дар 180 градус гирён мекунем ва дар духовка пирог мона мемонем. тамошобинони азиз, вообще ҳуй намекунем, тамоман ҳуй намекунем духовкамона то анамхе болош сирхак шудана. ҳангоме ки ордам дадраш вақте ки омехта кардем, агар ки успед накардем диданда, ма ҳатман якта разрихлитель, якта дига ванилинам добавит кардам барои буша хушру кардан. Ва 2 қошуқи калони дига руғанам андохта будам. Ай видиш ба маза метова, чиққа ба маза метова. Ази мебарам дарамша нишон метим туна. Ина тамошобино, пироги мо тайёр шид. Хейхтон мебинен, меган ку шунидан кай бувад монанди дидан. Ина дидестен шумо. Чихелай мазаштам гап нестай, особенно имрӯз рӯзи шанбе, рӯзи истироҳатӣ, кӯдакакотона хирсан кунен. Ози такшам нишон метим тона. Ина тагш, паракош, хрустящий ба маза ҳай. Ҳоли ҷӯшай, беҳад сочни омадагиай. Ҷӯшай ҳоли. барои ҳамаи мо шумо иштиёи таом ҳатман ҳамин рӯз пазен. Осунакай 5 минут вақти шуморо мегира, халос. кӯдакакотона хирсан кунед ва дар комментария бинависен ки маза шумода маъқул шид ё не. Ба фикрам чизои дар кориш дар хонаи ҳамаи мо шумо ҳастед.